Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун аъзои комилҳуқуқи Созмони Милали Муттаҳид чандин шартномаҳо ва конвенсияҳои байналмилалиро эътироф ва имзо намуда, мавқеи башардӯстонаву инсонпарваронаи худро бори дигар бо қабули самимии гурезагони Ҷумҳурии Исломии Афғонистон, ки аз даҳшати ҷангиёни гурӯҳи Толибон ҷониби хоки Тоҷикистон паноҳ гирифтанд, нишон дод. Субҳи имрӯз зиёда аз 400 нафар паноҳбурдагони Ҷумҳурии Исломии Афғонистон ба ҷои муайян сафарбар карда шуданд. Паноҳбурдагони Ҷумҳурии Исломии Афғонистон, ки аз даҳшати ҷангиёни гурӯҳи Толибон давоми чанд рӯзи охир ҷониби хоки Тоҷикистон омаданд, ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои қабули самимӣ ва муайён намудани шароити лозима арзи сипос намуда, иброз доштанд, ки оғӯши гарми ҷумҳурии ҳамсояи Тоҷикистон дар ҳамин шабу рӯзҳои мушкил барои шаҳрвандони Афғонистон умеду боварӣ ба зиндагии минбаъда дод. Кишвари Тоҷикистон дар лаҳзаҳои бади, ки мо мардуми Афғонистон қарор гирифтем, барои мо бағал ва оғӯши гарми худ боз карданд. ما را از اونجا در آخرین لحظه ای که طالب در چند متری ما آمد، دیگه چاره ای نداشتیم، کشور تاجیکستان بغل خود را باز کرد. ما مردم افغانستان را با سلاح و امکاناتی که داشتیم با جبین باز پذیرفت. ما را از مرز تیر کرد، آورد در اینجا، میمانداری خوب، جای مهیا برمان ساخت، از خوف و خطر ما را نجات داد. ما تشکری سرتاسری از رئیس جمهور تاجیکستان، از مرزبانانشان، از کسایی که برای ما در طول مدتی که ما را اینجا خواستن، خدمتگار ما بودن، شب و روز همه امکانات در اختیار ما قرار گرفتن. از اینکه فعلا از طرف دشمن ما تهدید میشیم، مرز اینجا نزدیک است، دشمن در چند متری ما قرار دارد، کشور تاجیکستان خواستن برای ما وسایل انتقال کننده و وسایل نقلیه مهیا ساختن که ما را به جای امن و آرام интиқол битиҳанд. Хотиррасон мешавем, ки фирориёни иҷборӣ давоми 3 рӯз дар маҳаллаи Теми шаҳри Хоруғ қарор гирифта, ниҳоят ба ҷои бехатар сафарбар шуданд. Масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят, шаҳри Хоруғ, сохторҳои давлативу қудратӣ паноҳбурдагонро бо маводи аввалияи ғизоӣ барои сафар таъмин намуданд.